афзалшоҳ шодиев овозхони маъруфи тоҷик ба хотири гиромидошти ёди навраси кушташудаи тоҷик Қобилҷон Алиев барномаҳои консертии худро дар Амрико ва Русия бекор кард. вай дар як муроҷиати видеоӣ гуфт, қарор буд рӯзи 22 декабр дар Нью-Йорк ва ҳамин тавр дар Русия консерт баргузор шавад, вале тасмим гирифт дар ин рӯзҳо ки мардум ғам доранд барномаро бекор кунад ва ба вақти дигар гузошта шавад. Худованд ҷои Қобилҷона ҷаннат кунад. Ҳар яке мо фарзанд дорем, ҳар яке мо зиндагӣ дорем, дидем ҳаёта ва орзу мекунам ки ба модараш худо аз ин ғам тезтар бароянд, бародараш бачаи насл шавад, калон шавад ва ин ғам рӯи дунёя гирифт, ҷаҳона гирифт. куштори Қобилҷон Алиев, навраси 10-солаи тоҷик дар мактабе дар Русия, акси садоро на танҳо дар Тоҷикистон, дар саросари Осиёи марказӣ ва фаротар аз он ба бор овард. овозхонон, варзишгарон ва чандин чеҳраҳои маъруф аз кишварҳои ҳамсоя ҳам бо ҳар шакл, аз ҷумла эҷоди суруд дар васфи Қобилҷон, пӯшидани либос бо расми навраси қурбонии тоҷик ин кушторро маҳкум ва ҳамдардӣ карданд. дар Қирғизистону Қазоқистон сокинон пушти дари сафоратҳои Тоҷикистон ба нишони ҳамдардӣ гул гузоштанду расонаҳои хабарӣ дар Осиёи марказӣ, Туркия, Аврупо ва кишварҳои дигар хабари куштори Қобилҷон Алиевро бо остоб дода ангезаи миллатгароёна доштани онро зикр карданд. Қобилҷон Алиев, ки дар мактабе ба номи Успенская дар шаҳри Одинцоваи вилояти Москав таҳсил мекард, рӯзи 16 декабр кушта шуд. бо гумони қатли ин наврас Тимофей К боздошт шудааст. рӯзи 18 декабр додгоҳ Тимофеи 15-соларо барои 2 моҳ ба ҳабс гирифт.